Партия наводи вагон 2009. Вагон чо вагон буд аст ин 2009 хай. Сарди 126 чунки мумкин асаби 2009 дертар садодаги он бо шояд вагон бошад. Хай ба ҳар ҳол чӣ ки хондосе ҳони мегӯем 126 ина 120,000 се. Боз савдо мешавад. Рафтем салом ба. Намудои обшивки тарафиш фиол, намудои сидене, намудои салон, спалкаш ҳаст, потолок тоза. Потолок тоза, намудои руль, ана, намудои руль. Пробег 311,000 та нишон додааст. Анҷа приборо обогрев, подогрев, кондитсионер ҳаст. Руль, вай скорост механик 5 таи. Так 2009 намудои белка, балонош кидете 80%. Так, яшукчи барои запчастмонок ҳаст, балонои пушт протекторош тозатар нисбат ба пеш. Так, оцинковкаш яку-ду қатшудагиҳош ҳаст, ба хиёлам худи навбои. Худи навбои як-ду нуқта ва зершудагиҳош ҳаст. Шояд хай оцинковкашам нав бошад. Намудои обшивки тарафи пассажирка тоза, торпедаҳошам тоза. Хай ин сидениям вай будаст мана. Аминҷа шуку кобрача боин кобраги мор боин изи ва яшай балон, изи балон ҳай. Сони мана инҷандиам ҳай мана он туш ки худаш маълум. Спалкашам ҳай гуфтима. Хай ҳозир ба яво маълумот такрор мекунем. Так, вагон 2009 сиарди 126 120,000 сем боз савдо мешавад. Маълумоти пора дар сомони кифоя.tj